ман натонистам ки давоми ҳамун нақли Саид ибни Ос ваъдаша баён кунам. Вай вақте ки касби имрӯза шаҳри ҳамун Гургони дар Ирон аст, ҳамин сарҳад ки тоҷикнишин буд, имрӯз ҳамаш туркман шуданд. Дар вақте ки омаданд бо мардуми таҳҷоӣ насиҳат карданд ки мо ҳеҷ каса намекушем ва ваъда дод ки ғайр аз як тан ҳеҷ касро накушад. Вале аз як тарафи дигар мардум тарсида буданд, чунки дар дигар шаҳрҳо арабҳо чӣ хел мардумро мекуштанд, ба ғуломӣ мебурданду ҳама ҷоро оташ мезаданду ғаноим мебурданд. ва ин тарз дар дили халқ ҷо карда буд, розӣ шуданд. вақте ки онҳо розӣ шуданд беҷанг шаҳрро кушоданду араб даромад. вале ин бадбахти пойлучи гуруснаи араб тамоми халқро кушт. ин китобро дар таърихи Табарӣ ба нақл омадааст, ин суҳба дар китоби таърихи Табарӣ. ва вақте ки арабои худаш пурсиданд ки чаро ту гуфтӣ ки як танро мекушад, тамом гуфт, ман гуфтам ғайр аз як тан, як танро зинда